Тахфифи калон дар бозори Корвон. Диде? Ина тахфиф. Твоя техника. Ина рақамҳои телефоншон, битавои техника ҳама ҳаст. Биё ина. Айна инҷа сар мекунем, ина хитон диден магазин. Ина дар ҳама ҷо 120 сомон буда, иҷа да 40 сомон. Ина утуко 170 сомон буда, 90 сомон кардян. Ина 250 сомон буда, 110 сомон кардян. Биё. Биё, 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 биё. Ина би. И дига ин хеле арзонӣ дар ягон ҷо нест. Фақат кӯшиш ки тезтарак биёи харид кунӣ. Ира биё бин. Ина 150 сомон буда, 80 сомон кардян. Ина 180 сомон буда, 40 сомонуш кардян. Э мардак, ира би. И 150 сомона 60 сомонуш кардян. Ира би, дига ҷои гапаш нест. И тарафа то хайхтон дидесен дига. 550 сомона 350 сомон кардага. Иҷа биё. Омадам биги, омадам биги, омадам биги дига. Ина ҳама ҷо да ҳамин 150 сомон, дар инҷа 30 сомон. 30 сомон. Э мардаге, э. Ин барои ҳамин ресторандорон, дар ҳамин ресторанҳо мери, ҳамин ода чой мехӯри, хиёл мекунӣ ки чойне ки 100 доллара да чой хӯр. Ина бародаро, ҳай пылесос о 750 сомон будай, 450 сомонуш кардям. Ина тамом ина телевизорҳо ай 100 то хай нама размер ошон акон қана мефаҳмум. Бо худтон мефаҳмем ку размер ора. Ина 1000 сомон будай, 550 сомон кардям. Дига охир омада то хӯрдан то боз ду тарафа раҳ дора. Аё то наброям магазин, ина биё. Е бовар кун, ҳамиёда ҳайрон шидем, 30 сомон. Мана дӯстони азиз, меоем инҷа ва тамом инамуд холодильник ҳои хехтон медонед дига, замонавӣ. Ина 3500 будай, 2850 сом кардем. Хоб, бо ин иҷода будай 3200, 2400 кардем. Ина бо будай иҷода, хайҷа ҳар намуд фирмао ҳаста охи. 3100 будай, 2300 кардем. Ина бародарои азиз, битавои техника дар бозори Корвон. Ина хитон бибинед, бародарои азиз. Ҳамин миёи бозори Корвон да ҳамин даромаданда хехтон дидем парковка ра. Парковка и мошин миёи рост, якум подвал да мехами дасти чап, анами битавои техника тахфифи калоне калона кардага ки ихели ихели чиё дар ягон магазин нест. Ина ҳазор раҳмат мегӯем инам бародаро ки инам хеле пешравӣ мекунанд. Ай дига давлат бороро меоранд, барои мо шумо арзону гарон месупоранд. Ина маълумот кунед, биёен, ҳама намуд битавои техника барои хонаҳо ҳаст. Ина маълумот биёен, бародарони азиз. Худо нигаҳбонтон, дар ки ҷое бошед набошед, сарбаланду хонобод бошед. Ина рақамҳои телефоншон, занг бизанед, мебаранд ба хонатонам, доставка мекунанд. Зинда бошед.